ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шуд дар ватсапи экранбуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардам, чӣ мошин рӯй кардам, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Ин навори бен ё мошинои арзоне, ки фақат ҳамаашон срос шудае. На самом деле мошинои арзон дар ин навор бисёрае. хоб дӯстони азиз, ҳастае ланҷарои фурӯшӣ ҳастае, ки бо нархи арзон ҳастае, ки соз хоб срос шудам. Opel Sedan ҳастае, ки бо нархи арзон срос шуда дӯстони азиз. ҳастае грузовой Damas ҳастае дӯстони азиз. Hyundai Atos ҳастае. ҳастае Opel Vectra B, яъне ки дути ҳастае бо нархи арзон. ҳастае Opel Caravan бо нархи арзон дӯстони азиз. Opel Vectra ҳастае бо нархи арзон ва ҳастае Toyota Camry бо нархи арзон. Opel Astra J ҳастае бо нархи арзон ва ҳастае Daewoo Nexi арзон ва аз 2107 арзон ҳастае ва якта дига боси Option Dutega Sedan ҳастае. Option ва дигар навъи мошиное, ки аз Россия, нархҳои арзон. Курси имзо 121 сомону 50 навор ҳастае, марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Грузовой Damas Xemin ҳастае баъдро, ки номаш ҳамин хело буда Грузовой Damas, яъне ки Xamin. соли 46 2006 сол ҳастае, ки сӯзишфурӯш дӯстони азиз бензин 2006 сол. кузуфуш тоза ҳастае. Мошин як дастгаштагия беҳтарин ҳолат дае. хоб дӯстони азиз, мегӯяд ки мақсад ки экономияи мошин мегӯяд дар 100 километр мегӯяд 6 литр мегӯяд бензин расход дорад. хоб 4 та баллон мегӯяд нав ҳастае. аккумуляторашон мегӯяд, пачка краскашам мегӯяд нав дӯстони азиз. номрӯш таназид кардаги дӯстони азиз. хоб салоншам тоза кай. нархи мошина мегӯяд 25 000 мегӯем. бо муомила мегӯяд мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар ноҳияи Варзобда. нархи мошин 25 та боз муомила дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастии ахира 82 рақамҳои дастӣ кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Тисел ахираш 75 инашда WhatsApp дорад. оиди ҳамин Damas ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад барои фаҳмидани шумо дар ҳамин рақамҳо тамос гирем, ба шумо фаҳмода метавад ва арзона мекунад. ва дӯстон аз нагуфта намонад, ки шахсоне ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, хоне ки реклама кардан фурӯшда мондан, дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp, имо, Telegram, пайваст ҳастае. сурат маълумот шуда кунем, рекламада мемонем. лайк аз ин навор то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон. Opel Vectra B дути светои сафед сайзтани соз. соли 46 1996 ҳастае, ки сӯзишфурӯш газ бензине, мотори 1.6 простой асоси азиз. коробкаш механика, ҳолати мошини бадрон беҳтаринае. мошин мегӯяд ҳолаташ соз. утул мегӯяд кардагӣ, документош буд шудагӣ, баллон 70%. хадавоишон мегӯяд соза. мошин нормали сайзтаниш мегири ҳайме, ки фақат ҳуҷҷатҳои мошин буд шудагӣ, утулуш ҳастае. хоб нархи мошина мегӯяд 33 000 мегӯяд. бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. 33 000 бо камтар муомилаи хуб дорад. дӯстон аз ин ҳамин рақамҳои ҳисоб шуда, ҳамин рақамҳо 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp дорад. оиди ҳамин мошини дути ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад барои фаҳмидани шумо харидор бошад, агар шумо проммо занг занед, маълумотоша гуфтем. дискошам фасоне светчам содастонани краягум озираста, мақсад ки расходи зиёдӣ надорад. марамат срочно занг занед, маълумотша бо гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон. Opel Astra F дар кузуфи Sedan срочно бо нархи арзон. соли 46 1990 ҳастае, ки сӯзишфурӯш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. баллонош 50% дӯстони азиз алиш намеша тоқасумӣ ва ҳуҷҷатҳои мошин буд шудагӣ. нархи мошин 11 000 сомон. Opel Sedan 11 000 сомон. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Баракат. 11 000 сомон мегӯяд. бо арзон мегӯяд мекунем, срочно пул дар корае. якумаш рақамҳои Тисел ахираш 88 рақамҳои дастӣ кор мекунад. дуюмашам рақамҳои дастӣ ахираш 66 инашда WhatsApp дар Opel Sedan 92 сол. светои сафед 11 000 сомон ҳастае, боз муомила дорад. оиди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ барои аниқтар карданатон дар рақамҳои поёна занг занед, марамат маълумот шакина. Opel Sedan арзон, шахсоне ки арзон мекуфтед срочное. ва дӯстон аз чӣ хеле гуфтам, шахсоне ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, хоҳед ки реклама кунед, дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунед, реклама мекунем. ва шахсоне ки дар навори мошини маъқуле ки наёфта бошем, дар комментариямон нависем, дар видеои оянда мошини гуфтагишон пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон. Hyundai Atos.
соли бори 1697 сайки суифориш бензини хулияи моторош 1 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин бен як экономӣ ва комфортнӣ. дӯстон азиз, мошин мега вариантҳои алишам дорад. боз алишам мега ва сумакиам нақшам мега. мошин дизай краскаш сода аст. салоншам тозакай мошинча бен як экономӣ. мошин ҳуҷҷат дӯстон азиз 8 моҳи дигар дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай. хоб салоншам тозак астай ва нархи мошин ҳамагӣ 22000 сомон астай. боз камтар муомила мешуд ё ки ба ягон Opel хетчбек мега алиш мешавад. ҳамин хел вариант ба Opel хетчбекати. мошин дӯстон азиз балнош 90% астай. салоншам тозакай, хадавоишам соз. нархи мошин 20000 астай. қарор дорад дар ноҳияи вахш деҳаи зархези 20-солагӣ. ҷомати 20-солагӣ дӯстон азиз, деҳаи зархез 20000 муомила дорад. ин ҳами рақамҳои тисели истофина. ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. вариантҳои алиши боша пешкаш кунед, вариантҳои сумакӣ боша бо арзон мешавад. срочно мегӯяд марамат, метавонед занг занед маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астай дӯстон, Toyota Camry 2 срочно. соли бори 2008 сол астае ки суифориш газ бензинаи моторош 2.4 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстон азиз, Camry D Дубаи астай. тоза мотор, коробка соз. моторш мега японка, мотори японка мега задага астай. 1 сола ҳуҷҷат ва утилизатсия мега дорад. кондитсионер, электропакет ва дигар чизҳои лозимӣ. дӯстон азиз, нагуфтанам ки мошин тоқа суми холия алиш намешавад. мошин Дубай дӯстон азиз пол меход СК кардагия. хоб нархи мошина мега 80 там мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тоқа суми холӣ ва илтимос мегад беҳуда нороҳат накунед. одаи коргарам фақат ани харидоро. нархи мошин 80 дар шаҳри Душанбе. боз камтар муомилаша ва рақамҳои дастишон ахира 66 ва рақамҳои WhatsApp. одамое ки мехарем мошина рафта аз пеш бинед ва муомила кунед. 1 сола ҳуҷҷат ва утулуш кардагӣ дар дигар чизҳои лозимӣ. мотор коробка мега суд астай. барои мошина аз пеш бинед срочно. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае ки срочно бо нархи арзон Land Rover. соли бори 2006 сол астае ки суифориш бензинаи моторош 4 коробкаш автоматаи мошин мега созаи не ки фақат корои электрикиш монда мегад. мақсад коробка мотор мега созастаи корои электрикӣ дора мегад. сонед аки чанд қа расход мешавад ина намедонам. ҳамиқа соҳибшон гуфтагӣ астае. корои электрикӣ мега дорад. абиё мотор 4 дӯстони азиз 4VD ҳуҷҷат мега дӯстони аз буд шудага 2 моҳи дига танировкаи холиш будага. ҳуҷҷатош не ки буд шудага аст. утул надорад дӯстони азиз. фақат 2 моҳ танировкаи холӣ ҳуҷҷатош ва утулаш яъне ки надорад. хоб дӯстони азиз, мошин корои электрикӣ мега дорад. аки хай шахсоне ки дар ҳамин система ҳастанд чон мумкин медонам корои электрикиш мумкин кам боша, мумкин бисёр боша кира бухтон аз пеш мебинед. нархи мошин ҳамагӣ 60000 сомон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои мегафон ахираш 36 рақамҳои соҳибаш худашонай ва рақамҳои дуюмаш рақамҳои WhatsApp-и намедонам акашона тағоиршона ҳамин рақамҳошона 25 ва 18 WhatsApp рақамҳои бологидаш тисел и рақамҳои прамои рақамҳои соҳиби мошинае. нагуфтанам дӯстон азиз ки мошин мақсад ки утилизатсия ҳуҷҷатша хитон мекунем ва инчунин корои электрикӣ дорад. нархи мошин 600 2006 сол дар шаҳри Душанбе. хоб шахсоне ки мисол метонен мисол мехарен хай мошин яъне ки расходшо мисол яъне ки расчото нагирем баъд дар ҳамин акада метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон ВАЗ 2107 срочно. соли бори 2004 сол астае ки суифориш бензини холияи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстон азиз, мошин ҳуҷҷатош буд шудагӣ астае. краскаш мега нав кардагӣ астае. мошин тайёраи салон тоза ҳуҷҷат ҳамдора буд шудагӣ астае ва нархи мошин 16000 сомон дӯстони азиз. хоб ҳай ки нашуд арзон кардан шавад ба фикрам намешавад. қарор дар шаҳри Душанбе 16000 сомон астае. мақсад ки ҳамиқа гуфтиян нашуд арзон шуд нагуфтиян. ин аст рақамҳои мегафони соҳибшон шахсоне ки мехаред. росте ки соҳиби мошин маълумота кам навистагӣ ҳастанд. фақат краскаи нав мошин мега соз нархи 16000 дар шаҳри Душанбе. ин рақамҳошон. касе ки мехарад марамат занг занед. одамое ки навори моро тамошо кардаистанд дӯстон азиз лайкора занед ва агар дар ҳамин навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошед ё ки нарх навошед ки моделаш наёфта ки чӣ маркаи мошин ба шумо даркас мо дар видеои пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон Daewoo Nexi срочно.
соли бори 1695 ҳастае ки суҷфориш газ бензине мотори 6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. азиз пешакӣ мега ҳуҷҷатои мошин вуҷудаги аст соҳибш мегӯяд хоб ҳолаташ соз аст дискакои фарсо сурати сафед хаки дай бунексе нархшон арзоне палебом ягон расход бо бадили ихтор мекунед ин мошино ака 100% тайёр нестанд палебому ин мошино пастяни расход меки расход мекунед. хоб нархи мошин 9500 сомон аст боз арзон мегад мешавад мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9500 барои харидоро бо муомила мешуд документош бучидаги ин рақамҳои мегафони ҳисобшон ахираш 01 шахсоне ки дар коршо маромат занг занед. Мегзарем ба наҳу мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи сидан бояд дига срочно соли мошин 93 сол аст ки 97 кардаган дар техпас 93 айхи худаш мошин 97 кардаги аст обсӯишвориш бензини холӣ гуфтаги аст соҳибшон бензини холия газ надорад хуни азиз мотори 6 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад утилизатсия кардаги ҳаст хуни азиз ҳолати мошин хай назура на безеб ҳолати миёнаге мешавад дискакои яки дискакои шапаро дискакои паук меганира мошин нархшна арзанда нархи мошин 17500 бо камтар арзон муомилаи хуб мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи фархор 9 моҳ ҳуҷҷат утилизатсия кардаги бояд чӣ мефармуд таъин ки бензини холӣ ва нархаш 17500 бо савдо дошта Opel Sedan шахсоне ки мехарем маромат дар рақамҳои поёмда занг занед чун азиз навори ҳамин мора дар силкаша дар рафиқото падисаш кунед ва хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст Opel Astra G дар кузифи хетчбек срочно соли бори 1699 ҳастае ки суҷфориш газ бензинаи мотори 6 литре коробка механикаи мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад чун азиз хадавоиш мега созай аккумуляториш мега навай аккумуляториш мега нав алиш кардаста хадавои исусу хоб мотор мегад прасуцуни аз центра замок газ бензин мегад кор мекунад документ қатъи утилизатсия мегад надорад бучидаги аст хоб ва нархи мошина мега 40000 мегем бо арзон мегад мекунем нархи мошин 40 бо муомилаи хуб дорад илтимос мегад беҳуда занг назанед фақат конкретна харидоро дӯстони азиз ҳар як мошине ки маълумотша пешкаш кардагаст ба шумо расондааст барои ҳаминашам ин гапошонам ба назар гиранд ки харидори конкрет ба телефон мегад савдо наш мошине ки хай аз пеш набинед хай чӣ хеле савдо мекунед палбом лабои вақт ҳамаи мошин ай пеш савдои хуб мешавад шахсоне ки мехарем маълумот занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Vectra A чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардед Opel Vectra A соли бори 1693 ҳастае ки суҷфориш газ бензинаи мотори 6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад чун аз ин мошин мегад 4 балонш мега навай чашкош мега варид надорад алиш намешад тоқа суми холия мошин мегад як техпаспорти тоқа дорад мегад дигар ҳуҷҷатош бучдаги нархи мошина мега 10000 меган суни аз бо хай қатъи хичон гап мезанем мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар як техпаспорти холӣ дорад мегад дигар ҳеҷ чӣ надорад мошин хай краскашам уже лакош сӯхтаги суни азиз мошин хай хоҳем краска мекунад хоҳем ҳамин барои тарафҳои деҳода ҳай кардан мешавад ин дар рақамҳои телефони шумо шахсоне ки мехоҳед маромат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузифи караван срочно Opel Astra F дар кузифи караван светои сафед соли бори 1690 ҳастае ки суҷфориш ҳам газ ҳам бензин мотори 6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад чун азиз мошин мега нахадувай хадавоиш мега соз документош мега бучдаги суни азиз нархи мошин 17999 соҳиб шуд монед обшим 18000 ҳисоб мекунем хоб бо муомила мега дорад қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақами мегафоншон дар ин рақам WhatsApp доштем дӯстони азиз хоб ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ оиди караван фаҳмида шумо дар рақамошо занг занед кадоме ки дорад мошинро дар WhatsApp реклама мекунед ин буд навори рӯземон.